Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Дар фони вечерни Москва аз шумо мехоҳам камакак суҳбат кунам дар бораи ки дастгирии шумода ниёз дорем. Чӣ кор кардан дар кор, дӯстони азиз? Яке аз дӯстони наздики ман канали ютуб кушодагиай ва камтарак просмотрош камай, подписчикаш камай, канал барои бонувонай, видеоҳои анам хеле пухту паз тайёр мекунам. Ман боварӣ дорам ки шумода маҳқул мешава. Ана илтимос барои шумо мушкил нест, просто дроим подписаться кунем. Дӯсти мо ақаллан 1000 кас куна. Ози подписчикош камтаракай. Агар шумо ҳами хоҳиши моро иҷро мекардем, ман беҳад ҳар як шумо миннатдор мешудам, чунки шумо медонед ки ҳар як реклама мода пул мебиёра ва пуле ки мебиёяд мода мо масалан дар зиндагимон расход мекунем ва агар шумо рекламаҳои моро дастгирӣ мекунед, яъне ки моро дастгирӣ мекунед ва мо пеш меравем ба чизи шумо, чӣ хеле ба дастгирии шумо. Дани момент ки ютуб пул наметиҳад, мисол шумо моро ба ҳамин кор метавонед рӯҳ баланд кунед, дастгирӣ кунед, видеои мо бисёртар шава. Ва аҳамияте ки рӯзе ки реклама бисёр шудагия, видео ҳар рӯз ширестай. Чӣ қадar реклама бисёр шава, видео ҳамоқа бисёр мешава. Ба ҳамин хотир духтарако номи каналаш Золотая ромашка сидрай пухтупазо мекуна, худ шо тайёр мекуна, бисёр новинка чизои бамаза мепаза. Ин канал шумо ягон зарар намебинед, подписаться кунед, фақат дастгирӣ мекунед. Оянда худтонам ягон чизи нағз мепазен айрӯи рецептои ҳамин бону. Барои ҳамин духтарако ссилкаша дар поёни видео, ҳамин видео дар комментарияда закрепит мекунам. Так мешқе медроед, подписаться мекунед. Салом алейкум менависед, тамом. Дигар ҳичи дар кор нест. Ман бошум ба ивазиш и барои шумора дар як рӯз дута видео мебирорум. Так што ҳаматон дар раҳмати калон. Раҳмат барои хушомадегӯитон, раҳмат барои ҳама таманниётотон. Ман ҳама саволотонро мехонам, дӯстони азиз. Ман ҳама комментариётонро мебинам. Не ки ҳар як саволе ки шумо метиҳед ҷавобаш ҳамун соат вақти худаш дорад. ҳатман ҳамаи саволои шуморо ман ҷавоб метиҳам. Чӣ мавзӯе ки шумо дар интерес не, ман медонам, ман мефаҳмам. Лекин ҳамун чиз ки чихе бугум, ҳамун чиз пухта нарасидагиай, ҳамун кор, ҳамун бор, чӣ нақша, чӣ ният, чӣ гап, чапе ки шумо дар интерес не, ҳамаша ман ба вақт соаташ мегӯям. Барои ҳамин дӯстони азиз, як бор дигар бо ҳаматон да ташаккур. ҳаматон да барори кор. раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед. Ирӯз фақат ман бефарагима бировардам, хоб будам, тамом. Насиб видеои сёмкадаги ман бо монтаж мекунам, мепартам, тамошо кунем. ҳозир аста фақат и бонуи тоҷика дастгирӣ кунед. Комментарияда бидроем, рост ссилкаш амаҷиқе каналаш медроем ва подписаться мекунем. Гир уже ҳаштума и бардака бини. Бардак да иҷай на я сумка. Сабой. Сумка. И 17 кило, ма кило кашидам, кило каша гавардам 17 кило. Рӯзи рафтани ман меа чемодан дурма. Красовки фармош запуштам. Лой. Рӯзаи ма чиқри. Меравем дальше. О, мегзаронам кутам ку. Рӯзи рафт. Ина иҷода турба буда, дидин вақтишда ов меомад иҷа. Ҷивор буд. Намедонам чӣ меша. Духтарои нама биромадам. Ана фаромаш чемодани маро овардак. Видер ай. Короче, ма бояд соати 6:30 парам. Ана ма ҳозир соат 2 биромадам. Барои ки раҳ проблема 4 дақиқам расондам ҷо, барвақта регистратсия кардам. ковид намедонам. Ковид дар кора дар кор нест. Хай душанбе дар корам набошам меган дар кора. Ковид кне, ковид. Укарат қадил афрус ковид кадам ҷода дар кор нашид. Такси наомадеста, такси. Чико мекунем бе такси? Чиқа мерем да илой майли борони мебуд мерафтам. Лой балонои вай причирк. Да илой меғота мера чемодани ма. Духтар омадам, расидам.
мурдагим андохтам дар автобуси 55 бовар мекунед 1 соат 55 минут ай хонаи мо то ҳамҷара меомада ях кардам ака қохнук пуштаги нистим бо ма куртка майка мекушдим ҳар рӯз идафа барбе жимпир пуштам но все-таки ях гуфтам эй 4 дарасам гуфтам 6 дар полётай ҳолитои қайсусу мекунам худашам қабиша хунук билет ма гирифтум спурдум багажа к регистратсион мерем ина духтарако ма омадам ним самолёти калон мора ждат дора неколи 2 соати дига ҳавора бина чӣ хабезеба ма будир видео мепарсам рекламодатело қаври мара меканан ама тоҷикистон писта барам айовар писта харидам ки дар раҳ мехӯрам то рейс харидамаш тар шудама иҷода духтаро як партия хайр аз боршид ҷои дига каса гирифтиян я 3 занак дар ҷо шитиян тоҷико хай мефаҳмонандшон вай мардак мегӯяд ман мехоҳам ӯ акна пеши оинада бишинам занако ки мо 3 касе дар ҷоя мешинем вай мардаки не ман иҷара билетша харидам не ту бра дар дигар ҷо шин мегӯяд як комедия шуд як 10-15 минут хай баҳс кардан хулоса ба занакои тоҷик фаҳмидан ки ҳар як инсон билете ки мехара рақам дора рақами рият дора бо рақами кресла дора ҳама амира фаҳмидан баъд аз он коро бигем ҳал шида одамо ҷобаҷо шидан از لذتی عمر به نصیب افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی به مر شدی بشی طبیب افتادی ای تو دلی جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نوا ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری ما نجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای فصل خزان رس اومد از بحر چین موسمی غم تز اومد گفتم زی غریبی شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من غم‌انگیز اومد برادری جان شهری به شهر آواره در راه تومان با جیگری سرپاره چشمم بر قطاره از تو بر تیاره شاید کی یکم کست از تو پیغام آرم آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی
наметрон ман дехат метра бармонам чикор кунем микорем амроҳомона подписчикои ман омадам расидам дар макону манзилм дар як ташкили алюминиум любимый напиток шурбоча хай намиамаш как надо ҳамақа хунук маску омадам фуромадам ку ҳаму самолёта вай даршно буромада уже хунуки задак ма гуфтам тамом ма иҷои хунуки омадам ма ҳамақа хунукира чим дада хунуки ма наметавонам да ях мекунам амнагаити дар зимистон рафтаси чихе мекунӣ ту хунукхӯрӣ мегум намедонам ака ғавс мепушум мерам ғавс буда сӯдаги бо хунук шамоли хунук мезанам куам хали омадем то хона дар астем ки соати ма соати тоҷикистон нишон метия соат где-то 2:43 дам мегирем ба айпага кору бора сар мекунем